Салом, бинандаи азиз. Имрӯз сешанбе, 25 октябр аст. Ман Хиромон Бақозода нашри имрӯзаи Ахбори Озодиро тақдими шумо мекунам. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Дар Тоҷикистон шиканҷа ҳаст ё нест? Мақомот, ҳомиёни ҳуқуқ ва ҷабрдидаҳо ба ҳамин як савол посухи якранг намедиҳанд. Чаро? Ин ҷо яке аз баромадкунандаҳо гуфт, ки дар Тоҷикистон шиканҷа ҳаст, вале он фоҷиа нест. Мехостам гӯям, ки ин фоҷиа аст. Ба сари оилаи муҳоҷири тоҷик мусибат омад. Бесанаду бепул, бечизу чора ва манбаи даромад дар Русия як оила муҳтоҷи кӯмак дар муолиҷаи ҷигарбанди 10-солааш аст. Вайшу кардам, ки як бор дрон бинам, гуфт, ки бо абрат нагуфт, реанимационный даровардем. Чӣ ба гуфтам, гуфт, ки бо температура. Эҳдо ба модари тоҷик ё сабқати раисони маҳаллӣ. Дар шаҳри Кӯлоб муҷассамаи нави дуои модар гузошта шуд, ки ба ҳайкали ҳамсоне дар шимоли Тоҷикистон шабоҳат дорад. Дар шаҳри Душанбе имрӯз гурӯҳе аз муфаттишон, масъулони зиндонҳои Тоҷикистон ва ҳомиёни ҳуқуқ ҷамъ омаданд ва шеваҳои аз байн бурдани шиканҷаву бадрафтории маъмурони милисаро баррасӣ карданд. Дар ин нишаст гуфтанд, ки чаро мақомоти интизомии боздоштшударо азоб медиҳанд ва чаро баъзе аз онҳо бо вуҷуди қонуншиканӣ ҷазое намегиранд. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло аз ин нишаст гузориш медиҳанд. Мушкили аз байн бурдани шиканҷа ва муносибати бераҳмона бо боздоштшудаҳо дар як ҳамоише дар Душанбе матраҳ шуд. Ба гуфтаи мақомоти тоҷик, талошҳои Тоҷикистон барои решакан кардани шиканҷа то андозаи чашмгир будааст, аммо созмонҳои мустақили зидди шиканҷа бо мисоли даҳҳо мавриди бадрафторӣ аз мақомот хостанд, ин масъаларо ҷиддӣ бигиранд. Одной из самых главных проблем на данный момент является большой разрыв между законодательством и правоприменительной практикой. Масъулини додситони кул гуфтанд, аз шаш шикояти гӯё шиканҷа шудани боздоштшудаҳо дар 9 моҳи имсол яке ҳам тасдиқи худро наёфт. Ин дар ҳолест, ки пайвандони хабарнигори зиндонӣ Абдусаттор Пирмуҳаммадзода дар оғози моҳи октябр гуфта буданд, ки ӯ зери фишор ба гуноҳ иқрор кардааст ва дар номае дар ин бора шикоят кардааст. Матбуот нохондем, лекин ба таври расмӣ муроҷиат шудагӣ, ворид шудагӣ аст. Мақомот дар Тоҷикистон маъмулан вуҷуди шиканҷаву бадрафториро алайҳи боздоштшудаҳову маҳбусон ва гумонбарон рад мекунанд. Ки дар муассисаи ислоҳӣ бинои нами камеравӣ ва тадқиқоти ҷаримавӣ ҷой доранд, ки дар ин ҷойҳои ҷаримавӣ раво надидани шиканҷа камераҳои мушоҳидавӣ насб карда шудааст. Аммо эътилофи созмонҳои зидди шиканҷа хабар медиҳанд, ки дар 2 соли ахир ҳадди ақал 40 мавриди шиканҷа ва муносибатҳои дигари бераҳмонаро ҳуҷҷатгузорӣ кардаанд. Онҳо мегӯянд, ин рақам танҳо як қисми ками шумораи воқеии парвандаҳоро ташкил медиҳад. Как показывает наш опыт, тавре таҷриба нишон медиҳад, на ҳама шикоятҳо аз шиканҷа ба муҳокимаи додгоҳӣ мерасанд ва он омилҳои гуногун доранд. Яке аз онҳо набудани далели шиканҷа новобаста ба хулосаҳои ташхисҳои тиббӣ, фишор ба даъвогар, набудани маблағи кофӣ, набудани донишҳои ҳуқуқӣ ва ғайраҳо. Ин ҷо яке аз баромадкунандаҳо гуфт, ки дар Тоҷикистон шиканҷа ҳаст, вале он фоҷиа нест. Мехостам гӯям, ки ин фоҷиа аст. Фоҷиа на танҳо ба худи шиканҷашуда, балки ба хонаводаи ӯ. Тоҷикистон ба маҳзи бадрафторӣ ва шиканҷаи гумонбарон дар гузоришҳои байналмилалии ҳуқуқи башар ҳамеша танқид мешунавад. Созмони Милал мегӯяд, дар Тоҷикистон маъмурони интизомӣ барои ҳосил кардани эътирофи гуноҳ боздоштшудагонро шиканҷа мекунанд ва додгоҳҳо низ ин эътирофро ба инобат мегиранд, ки мухолиф ба қонунҳои худи кишвар ва аҳдномаҳои байналмилалист. Як муҳоҷири тоҷик, ки бо ҳамсар ва чор фарзандаш дар сӯхтори манзили зисте дар шаҳри Екатеринбурги Русия зиён дидааст, аз сафорати Тоҷикистон хост бо ӯ кӯмак кунад. Ин муҳоҷири тоҷик тамоми санад ва ашёҳои заруриашро дар сӯхтор аз даст дод. Духтари 10-солааш ҳанӯз дар бемористон беҳуш аст ва ӯро ба падар нишон намедиҳанд. Зарангези Наврӯзшоҳ тафсилоти бештар дорад. Шаҳнозаи 10-сола як моҳ боз дар шифохонае дар Екатеринбурги Русия барои зинда мондан мубориза мебарад. Ӯро, ки шаби 21 сентябр сӯхт, ба беморхона оварданд. Он шаб хонае, ки Шаҳноза ва падару модару се хоҳару бародараш дар он зиндагӣ мекарданд, оташ гирифт. Дар сӯхтор дар ноҳияи Белоярский ду муҳоҷири ӯзбекистонӣ ҳалок шуданд. Наврӯз Аминбеков, падари Шаҳноза, мегӯяд, то расидани оташ ба ҳуҷраи онҳо касе бедор нашудааст. Шаб хоб будем, соати 2 шаб буд. Якум зал дар гирифтай. Ҳеч ки нафаҳмида. Дуюм зал дар гирифта, ду одам хоб буд. Навбати калидор зали мо омада ки мо бачам бедор шуда. Ба ҳамин дод вой кард, хестем. Сар ҳар ҷо пароканда шудем. Шаб ҳеҷ ки ҳеҷ ҷор намебинад. Алов зер карсода дар ду тараф, ду алов фаромада сар ҳар ҷо гирехтем. Гирехтем, духтарчам монд, дубора вай бачам ними лестница баромада духтарчам гирифта фаровард. Фаровард та дарок шуда нестанд ки берун бароем алов халос кунем. Наврӯз Аминбеков мегӯяд, се фарзандаш аз дасту рӯи ҷароҳат бардошта, баъди як ҳафтаи муолиҷа аз беморхона рухсат шуданд. Аммо духтари хурдӣ як моҳ боз дар шӯъбаи эҳёгарии беморхонаи Екатеринбург аст. Табибон гуфтаанд, шушҳояш сахт осеб дидааст. Ӯро то ҳол ба падараш нишон надодаанд. Як моҳ 4 рӯз мешавад ки ман надидам авия. 4 рӯз пеш палаташ гузаронданд. Равам вай шу кардам ки як бор дрон бинам, гуфт ки бо абрат нагуфт, рематсиони даровардем. Чӣ ба гуфтам, гуфт ки бо температура кард. Муҳоҷири 43-солаи тоҷик мегӯяд, аз баски шароити зиндагиаш дар Тоҷикистон сахт буд, 8 моҳ пеш бо зану фарзандон барои кор ба Белоярск омад. Кто успел, убежал, кто не успел. Дар хонаи як зодаи Узбекистон зиндагӣ ва кор мекарданд. Ҳоло Наврӯз Аминбеков аз корфармояш ба додситонӣ шикоят бурдааст. Хай гуфтам, пули худама те гуфтам, пули худам биёр, ман барои худам пӯшокӣ ягон вай гирам. Баъд омад якум бор 9000 дод. Бо 2-3 рӯз баъд 20000 дод. Анмихел бо ҳозир 51000 мондагиам, мегӯд ки ту ҳама кор кардӣ тамом. Назари корфармои хонаводаи муҳоҷири тоҷик ба ин гуфтаҳо маълум нест. Талоши Радиои Озодӣ барои тамос бо ӯ бенатиҷа анҷом ёфт. Дар оташсӯзии рӯзи 21 сентябр тамоми либосу санадҳо, аз ҷумла шиносномаҳои хонаводаи муҳоҷири тоҷик сӯхт. Сабаби сӯхторро додситонии ноҳияи Белоярск таҳқиқ дорад. Расонаҳои Русия сабабро ба ҳам расидани ноқилҳои барқӣ гуфтаанд. Наврӯз Аминбеков аз ин фалокат мақомоти тоҷик дар Екатеринбургро ҳам огоҳ намудааст. Ӯ аз мақомот мехоҳад барояш дар табобати духтараш ва баргардонидани ҳаққи кори худ кӯмак расонанд. Дар консулгарии Тоҷикистон дар Екатеринбург ба Радиои Озодӣ гуфтанд, барои кӯмак ба муҳоҷири осебдида омодаанд ва барои муолиҷаи Шаҳноза бо бемористон тамос гирифтаанд. Ҳоло муҳоҷири тоҷик зану фарзандонашро бо кӯмаки хайрхоҳон ба Тоҷикистон фиристодаву худаш бесанад бо ҳуҷҷати бозгашт ба ватан дар Русия мондааст. Мегӯяд, бо ин санад ӯ ҳаққи кор кардан надорад ва интизори ба ҳуш омадани духтараш рӯзашро пушти дари беморхона мегузаронад. Меҳмонони шаҳри Кӯлобро ҳамакнун муҷассама истиқбол мекунад, ки онро дуои модар ном доданд. Муаллифон мегӯянд, муҷассама рамзи дуои хайру неки модарони тоҷик барои фарзандони раҳдуру мусофирашон аст. Бархе мегӯянд, асари сохтаи аъзои иттифоқи рассомони маҳаллӣ талоше барои шабоҳат ба муҷассамаи ҳамноми он дар Хуҷанд аст, ки симои онро ба модари марҳуми президенти Тоҷикистон монанд карданд. Маҳмудҷон Раҳматзода шаҳри Кӯлоб гузориш медиҳад. Шаҳри Кӯлоб соҳиби пайкараи дуои модар шуд. Ин дуввумин муҷассамаи дуои модар дар Тоҷикистон аст. Пайкараи аввалиро моҳи октябри соли гузашта дар фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд раис ҷумҳури кишвар боз карда буд. Ташаббускорони пайкараи дуои модар дар Кӯлоб гузоштани чунин пайкараро таваҷҷӯҳ ба занони кишвар медонанд. Имрӯз гузоштани муҷассамаи модар дар даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб ин худ нишонаи он аст, ки таваҷҷӯҳ ба занону бонувон, ба модарон бахусус хеле зиёд буда. Ин рамзи эҳтирому арҷгузорӣ ба модар, ба бонуи тоҷик аст. Маҷмӯаи дуои модар дар паҳлӯи дарвозаи шаҳри Кӯлоб ҷойгир аст. Масоҳати он 1 гектарро ташкил дода, аз буҷаи маҳаллӣ бозсозӣ шудааст. Барои эҳёи ин маҷмӯа бештар аз 8 миллион сомонӣ сарф шудааст. Дар раёсати молияи шаҳри Кӯлоб гуфтанд, танҳо барои таъмири дарвозаи Кӯлоб беш аз 3 миллион сомонӣ харҷ кардаанд. Вале сокинон дар суҳбатҳои хусусӣ мегӯянд, ки гузоштани пайкараи модар ба як мусобиқаи раисон табдил ёфтааст. Дар ҳукумати маҳаллӣ гуфтанд, ки Бахтиёр Назарзода баъди таъин шудан ба ҳайси шаҳрдор сохтмони ин маҷмӯаро оғоз кард. Президент соли гузашта ҳангоми бозкушоӣ аз пайкараи дуои модар дар Хуҷанд ашк рехта буд. Ба гуфтаи сокинон, пайкараи дуои модар дар Хуҷанд ба модари президент шабоҳат дошт. Аммо сокинон дар Кӯлоб мегӯянд, ки ин пайкара ба модари президент шабоҳат надорад. Ба гуфтаи онҳо, президент баъди бозкушоӣ онро оромона тамошо мекард. Як сол пеш, моҳи август, вақте Толибон ҳукумати Афғонистонро гирифтанд, кафтарбозону дигар дӯстдорони парранда ба ташвиш афтоданд, ки шояд Толибон кафтарбозиро манъ кунанд. Ин гурӯҳи тундрав барои маҳдудкунии бисёр шуғлҳо, аз ҷумла мусиқиву ҳунар, мавриди танқид аст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш дорад. Яке аз бозорҳои фурӯши парранда дар шаҳри Ҳирот. Шояд яке аз ин кабӯтаронро аз Тоҷикистон оварда бошанд. Рӯзона садҳо нафар инҷо барои харидани кафтар ё тӯтиву дигар паррандаҳои хушхон меоянд. Фаридулло Умарӣ аз 15-солагӣ кафтарбоз будааст ва мегӯяд, Толибон пеши роҳи кафтарбозиро гирифтан наметавонанд. Худшон доранд, толибо ба ӯ давронам доштан, фақат қайчӣ мекунанд, рам намедиҳанд. Мо ин кафтар қаткар натонистанд. 200 сол, 300 сол таърих дорад. Фаридулло Умарӣ 100 кабӯтар дорад ва мегӯяд, аз кафтарбозӣ ҳеҷ дил канда наметавонад, зеро ба қавли ӯ дарду ғамро гум мекунад. Паррандагоне ки инҷо мефурӯшанд, аксаран дар дохил парвариш ёфтанд ва ё аз Тоҷикистону Эрон ё Покистон ворид шуданд. Теъдоди алоқамандони парранда ҳам пас аз омадани Толибон ба қудрат зиёд шуданд. Сабаб низ дорад. Нисбат ба собиқ мерафтам ба паркҳо, ба мела мерафтам. ҳоли паранди меам, мехарам, мерам хона, худи аз шоқ мекунам, саати нотир меше, гардиш бозор кам шуда. Харидорони тӯтиву кабӯтару булбул ҳам зиёдтар шудааст ва фурӯшандагон мегӯянд, фикр намекунанд, ки Толибон бозорашонро мебанданд. Алҳамдулиллоҳ, хуб хуб, бозорҳо хуб, мардум шавқу алоқа бештар пайдо карданд. Як кафтар дар ин бозор камаш $5 арзиш дорад ва то ба $100 ҳам мерасад. Масуд ҳам кафтарбоз аст ва ҳам аҳли оиларо аз ҳисоби фурӯши парранда таъмин мекунад. кафтарбозӣ یالا کنه دیوانه میشه. همین ساعت متیر رنج ما گلانه ای واسه ساعت متیر میشه. شما میبینی میشه در خدا واسه میبینی بعض روزا 1000، بعض روزا 500 کفتربازی دکون میشه، سودا میشه، فایده میکنه. همین چیز چاره بخونه سونه میبرم به خونه میبرم من این واسه. Толибон ки баъди расидан ба қудрат занонро аз ҳуқуқи зиёде маҳрум карда ва мисли ин паррандагон дар қафас андохтанд, зоҳиран ҳоло аз тарси инзивои бештар дар саҳнаи байналмилал ба кафтарбозону дӯстдорони паррандагон даст нарасонидаанд. Ва яке аз хабарҳое, ки дар чанд рӯзи охир мавриди баррасӣ аст, нахуствазири нави Бритониё Риши Сунак ваъда дод, ки кишвараш Украинаро то набарди охирин дастгирӣ мекунад ва ҳамзамон Кремлин гуфтааст, ки дар равобити Москаву Бритониёи Кабир ҳеҷ пешрафте намебинад. Сунаки ҳиндутабор дар мақоми вазири молияи ҳукумати Бритониё кор кардааст ва рӯзи 25 октябр, яъне имрӯз, шоҳ Чарлз аз ӯ хост, ки ҳукумати навро ташкил кунад. Риши Сунак аввалин осиёии табор ва ҳам ҷавонтарин сиёсатмадор аст, ки дар таърихи 200-солаи ахири Бритониё раҳбарии ҳукуматро ба дӯш мегирад. Дар аввалин изҳороташ дар мақоми нахуствазири ин кишвар Сунаки 42-сола гуфт, дар ин ҷанги мудҳише, ки фарҷомаш бояд муваффақиятомез бошад, пурра аз Украина дифоъ мекунад. Дар миёни дигар ҳомиёни Украина дар муқобили ҳуҷуми беасоси Русия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Иттиҳоди Аврупо ва дигар муттафиқони ғарбии онҳо ёд мешаванд. Ва хабару гузоришҳои бештарро аз ҳамин канали Озодӣ Видео дар YouTube, вебсайти ozodi.org ва ҳам саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Instagram, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.